мо аз Фаридабону оғоз мекунем. Марҳамат. кишоварзе аз ҷумҳурии мардумии чин бо номи Ванг Далин ки 42 сол дорад бо ҳамкасби худ 20 сола рақобати ҳайратангез ба миён оварданд ва ин ду деҳқон бо чунин амали ғайриоддӣ ва хатарнок ҳамаро мутаҳайир карданд. Ҳарду дар як ҷо истода замбури асал дар тани онҳо ҷамъ шудан гирифт. шумораи зиёди замбурҳо ба тани Ванг Далин нишастанд ва дар ин рақобат ӯ ғолиб дониста шуд. дар давоми 6 дақиқа шумораи замбури асал ки вазни умумии он 26 килограммо ташкил медод ба тани Ванг Далин нишаст ва 22 килограммо тани Ли Кондҷан нишаст. марде аз Малайзия бо он машҳур аст ки ӯ мошинҳои гуногунро танҳо ва танҳо ба воситаи дандон ба ҳаракат медарорад. амалеро ки Радха Кришнан Велю анҷом додаву ҳамаро бо ин амали худ ба ҳайрат овард. ин қаторае буд ки 297 тонн вазн дошт ва аз 6 нақлиёт иборат буд. ӯ тавонист 297 тоннаро бо дандонҳои пурқуввати худ то 2 метру 8 сантиметр кашад. ин амалро ӯ 3 августи соли 2007 дар арафаи ҷашни 50-солагии истиқлолияти Малайзия анҷом дод. илова бар ин ӯ қатораи 260 тоннаро бо дандонҳои пурқуввати худ дар масофаи 4 метру 8 сантиметр кашида бо ин амали худ рекорд гузоштааст. шои дандонҳо мегӯяд ки вақте 14 сола будам як гурӯҳ одамон аз Ҳиндустон бароям тарзи назорат кардани тамоми узвҳои баданро бо дандонҳо омӯхтанд. акнун он таҷриба имрӯз ба ӯ чунин имкониятҳо фароҳам дод ки ӯ бо ин маҳораташ дар тамоми ҷаҳон машҳур гардидааст. агар масалан имрӯз